салом алейкум, рӯзи ҳамагӣ бахайр. Чанд ҷойи корӣ барои касое ки дар ресторан мехоҳанд кор кунанд дар шаҳри Дубай. ҷойи кори якуме ки ҳастаи дар ресторани дар шаҳри Дубай, оператор лозима ки программаҳои компютерро хуб бифаҳмад дар ресторани дар шаҳри Дубай. маош ai 2500 то ба 3000 дирҳам аст, ки муодил ба доллар $700 то ба $850-900 мерасад. хоҳишмандон барои тақдим намудан дар ин вазифа метавонанд ки аз тариқи ин рақами телефон ба соҳибкор тамос бароянд. ҷойи кори дуюме ки ҳастай дар кафее дар шаҳри Дубай, ниёз ба коргаре доранд ки дар кофе расм кашида бутонад, яъне ки нағмаҳое ки болои кофеда мекунанд ба хаф ҳамонро карда бутонад. таҷрубаи корӣ дошта боша бояд. моҳона маошаш ai 2000 дирҳам сар мешавад, ки муодил ба $550 зиёдтар ай. ва илова бар ин ҷойи хов бепул метавонад ки дарёфт намояд. касое ки мехоҳад дар ин вазифа тақдим намоянд метавонанд ки ба ин рақамҳои телефону электропоштае ки ҳастай тамос бигиранд ҷузъиёти бештарро бифаҳманд. ресторани сеюме ки ҳастай ин дар шаҳри Дубай ниёз ба шеф-повар доранд ва инчунин гарсончӣ ниёз доранд ва инчунин дар қисми машрубот, кофеу дигар чизҳо коргар лозим доранд. касое ки дар ин вазифа мехоҳанд тақдим кунанд ба ин рақамҳо дар WhatsApp анкетаи худшонро равон кунанд. ресторани дигаре ки ҳастай дар шаҳри Дубай тамоми намуди ҷинсия, яъне ки ҳар кадом давлате бошӣ қабулот мекунанд. гарсон, шеф-повар, пасудамоиши ҳамаи намуди корҳое ки дар ресторан лозимай анвоъ ин намуд коргарро қабул мекунанд. фақат шартошон ие ки дар дохили Имороти Муттаҳидаи Араб бошӣ, яъне дар дуруи Дубай бошӣ, баъд ба кор қабул мекунанд. маошам ai 2500 дирҳам то ба 5500 дирҳам дар моҳ ҳастай, яъне ai $700 то $1500 дар моҳ маош метавад. хоҳишмандон метавонанд ки ба ин электропошта смс кунанд ва анкетаи худшонро равон кунанд ва ҳатман ба шумо тамос мебироянд ва метавонед ки дар бораи корҳо боҳошон суҳбат кунед. боқӣ зиндаву саломат бошед. муваффақият ба ҳамагӣ.